ассалому алайкум ҳамватанони азиз. инак сеюм бизнес идеяи мо ин парвариши лимӯ мебошад. самаранок истифодабарии замини худ баҳри парвариши лимӯ фоидаи хуб мерасонад. тибқи иттилои мутахассисон як дона дарахти лимон аз 400 то 800 лимӯ метавонад диҳад. лимон асосан аз соли дуюм ё сеюм ҳосил доданро шурӯъ мекунад. як дона дарахти лимӯ тақрибан 50-80 килограмм лимӯ медиҳад. барои парвариши лимӯ агар шумо чуқурие созед беҳтар аст, чунки дар ин ҳолат ба лимӯ гармӣ камтар лозим аст. ҳамчунин бояд дарахтони лимӯро бо сарафан пӯшонидан лозим аст. чунин маҳсулотро дар кишвар килограммашро бо арзиши 5 сомонӣ ба тарзи як лухт ба истилоҳ обтоӣ ба фурӯш бароварда мешавад. ҳарорат бояд барои лимонҳо мӯътадил бошад. сину соли лимонҳо ҳамон қадар калонтар шавад, ҳамон қадар ҳосил зиёд мешавад. барои парвариши лимӯ бояд беш аз 20 мутахассисро пурсидан лозим аст ва нави кадом нави онро мо бояд интихоб кунем ки фоидаи хуб биёрад. айни ҳол нави машҳуре ки дар дохили кишварамон парвариш дорад, ин нави майер мебошад. акнун ҳисоб мекунем фоидаи лимӯро дар як мавсим. як дона дарахти лимӯ метавонад то 60 килограмм лимӯ диҳад. чуноне ки гуфтем аз 50 то 80 килограмм лимӯ медиҳад, аммо мо ба ҳисоби миёна 60 килограммро гирифтем. 1 килограммро бо арзиши 5 сомонӣ харидорӣ мекунанд. аслан аз 5 сомонӣ то 10 сомонӣ аст, аммо мо ба ҳисоби аз ҳама паст гирифтем. як дарахти лимӯ агар ки 60 килограмм лимӯ диҳад, мо агар онро ба 5 зарб занем, ин баробар мешавад ба 300 сомонӣ. яъне як дарахт метавонад 300 сомонӣ фоида ба даст биёрем аз як дарахт. аммо 100 дарахтро агар мо инҷо дида мебароем, 100 дарахт агар 300 сомонӣ ба мо диҳад, 300 зарби 100 яъне ба мо 30,000 сомонӣ дар як мавсим метавонад фоида орад. агар мо 100 дона неву 200 то дошта бошем, дар ин маврид ба мо 60,000 сомонӣ фоида меорад. ана инро фоидаи лимӯ мегӯянд. агар обуначиёни мо зиёд шавад, иншааллоҳ мо боз идеяҳои нав ба навро баҳри шумо пешкаш менамоем. шумо танҳо лайк гузоред ва ба дигарон фиристонед. боқӣ дар амони худо бошед.